салом алейкум ҳамватанони азиз. имрӯз ман бо иҷозати яздони пок ва дастгирии шумоёни азиз ҳикояи аввалини худро дар ютуб дар канали олами ҳайратангез оғоз намудам. имрӯза ҳикояи ошиқии мо ин ҳикояи ошиқии Парвиз ва паричеҳра бо қаҳваи шӯр. Парвиз дар ҳаёт аз хурдсолӣ номи париро дӯст медошт ва намедонист ки рӯзе парие пеш меояд ва тақдир онҳоро ба ҳамдигар рӯ мекунад. Парии вохӯрдаи Парвиз паричеҳра ном дошта, ӯ қалби Парвизро ба худ гирифт. онҳо ба ҳамдигар ошиқ шуданд ва рӯзе Парвиз паричеҳраро ба хӯрокхӯрӣ даъват кард. ҳар душон дар назди мизи тарабхона нишаста буданд ва Парвиз ду қаҳва супориш дод. дар ҳамин вақт нигоҳи Парвиз ба чашмони паричеҳра бархӯрду ба пешхизмат гуфт: ҳамроҳи қаҳва намакро низ биёред. ҳама ҳайрон ба Парвиз менигарист. пешхизмат ҳамроҳи қаҳва намакро низ овард. Парвиз намакро ба қаҳва каме илова намуд ва онро нӯшид. дар ин вақт паричеҳра ҳайрон шуд ва гуфт: қаҳваи шӯр менӯшӣ? Парвиз ҷавоб дод: замони бачагиям хонамон дар назди дарё буд ва ман он ҷо бозӣ мекардам дар канори дарё ва аз шӯрии дарё одат кардам ва замони бачагиям ба ёдам омад, хостам қаҳваи шӯр бинӯшам. аз байн чӣ қадар муддате гузашт. Парвиз ва паричеҳра бо ҳамдигар оиладор шуданд. давоми 40 сол паричеҳра ба Парвиз қаҳваи шӯр тайёр мекард ва Парвиз қаҳваи шӯрро оромона менӯшид. пас аз 40 соли зиндагонии ошиқона Парвиз вафот мекунад ва ба паричеҳра мактубе менависад: ҳамсари азизам, маро бубахш ки давоми 40 соли ҳаётамон ман ба ту дурӯғ гуфтам. он рӯзе ки бори нахуст туро дидамат, чунон ҳаяҷон ва хурсанд гаштам ки иштибоҳан ба ҷои шакар намак супориш кардам ва 40 сол қаҳваи шӯр нӯшидам ва натавонистам ки ба ту бигӯям ки дар дунё аз қаҳваи шӯр бадтарин чизе вуҷуд надорад. агар бори дигар ба дунё оям ва аз они ман шудани ту ба ҳамин қаҳваи шӯр вобаста бошад, ба хотири чашмони пур аз меҳру муҳаббати ту ман қаҳваи шӯртарини дунёро менӯшам. ҳикояи ин ду ошиқ ба охир расид. ҳикоя аз тарафи одаме навишта шудааст ки ман бояд вай одамро нагӯям, чунки хоҳиши он чунин буд. бисёр одамон мегӯянд ки дар ҳаёт ин хел ҳикоя шуданаш ки ҳикояе ки мо гуфтем дар ҳаёт шуданаш мушкилтар аст, ин ки намешавад. лекин мақсади асосии мо аз ин ҳикоя дар ҳаёт шудан ё нашуданаш не. мақсади асосӣ аз он иборат ки мо аз ин ҳикоя ба худ чӣ мегирем ва чӣ хулоса мебарорем. вақте ки байни писари оиладор мешуда ва духтари оиладор мешуда, ё ин ки байни зану шавҳар меҳру муҳаббат пайдо мегардад,
албатта ки агар ҳаққонӣ бошад. ин ду ҷавон албатта ки ҳаёти пур аз меҳру муҳаббат, якдигар фаҳм, дар тамому пастиву баландӣ дастгири якдигар мешаванд ва тамоми зиндагӣ аз якдигар баҳра бурда як умр бо ёди якдигар мегарданд. ҳамватанони азиз, ин буд ҳикоя ва хулосаи ман. дигар фикру андешҳое ки дар шумо ҳаст, метавонед дар комментария нависед ва аз тамоми ҳамватанон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба канали Олими ҳайратангез подписатсия кунед, лайк кунед, то ин ки аз ҳикояҳои навбатӣ, дарсҳои навбатӣ огаҳ гардед. зиндаву саломат бошед, худро эҳтиёт кунед, дар паноҳи Яздони пок бошед.